бозингарон аксар вақт баъди задани гол куртаи худро мекашанд. Ин гуна амалкарди футболбозон аз ҷониби доварон ҷазо дода мешавад ва корти зард мегиранд. тибқи баъзе аз қоидаҳои амалкунанда ин чиз бояд ҷазо дода шавад ва новобаста аз қабул шудани гол ё дахолати вар бозингарон корти зард барои баровардани куртаи худ қабул мекунанд. мо имрӯз сабабҳои корти зард гирифтани футболбозонро ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. футболбозон барои ҷашнгирии ғайриоддияшон аввалан огаҳонида мешуданд. кашидани футболкаи худ баъди голзанӣ ин зарурӣ нест ва футболбоз бояд худро дар ҳолати хушҳолиаш идора кунад. буданд ҳолатҳои ҳассос баъди задани голи муҳим дар бозӣ ба монанди голи задаи Агуэро барои қаҳрамонии Сити соли 2011-2012 дар Премер-лига ва голи ғалабаовари Иньеста дар ҷоми ҷаҳонӣ соли 2010. ба ҳар сурат ин қобили қабул нест. ҳатто Роналдо баъди шикастани рекордҳо дар бозиҳои байналмилалӣ корти зард гирифта буд. гуфтан мумкин аст ки FIFA голи муҳимро дӯст намедорад. боз сабаби дигар ҳам ҳаст ки барои чӣ футболбозон корти зард мегиранд. аз ин чиз Диего Ферлан хуб огаҳ аст ки баъди задани голи якумаш дар Манчестер Юнайтед ба дарвозаи Астон Вилла соли 2002 шоҳид шуда буд. Ферлан ҳамон қадар хушҳол буд ки баъди голаш чанд дақиқа бе футболкааш бозиро идома дода буду шабеҳӣ ба қаҳрамонҳо дошт. ин аз як тараф хандаовар аст, вале барои FIFA масъалаи ҷиддӣ буд. рақами либоси бозингар барои доварон муҳим аст ки донанд кадом футболбоз дар майдон аст. агар ҳама мисли Ферлан бе либос бозӣ кардан гиранд, доварон идораи бозиро аз даст медиҳанд. хулоса, барои бартараф кардани ҳолатҳои монанди Ферлан, FIFA қоидаи навро соли 2004 қабул кард. дар вақти ҷашнгирӣ набояд либоси футболӣ бароварда шавад. сабаби дигар ин сиёсӣ шуда метавонад. баъзе аз бозингарон мехоҳанд паёми худро ба ҷаҳониён расонанд. масалан, Роби Фолер барои дастгирии Ливерпул ин корро карда буд ва ҷашнгирии Шакири сербиягиҳоро ба хашм оварда буд. нишони уқоб нишон додани Шакири албаниҳоро нишон медод ва аксари шаҳрвандони сербӣ инро масхара хонданд. FIFA чӣ доштани футболбозонро дар таҳпӯшашон идора намекунад ва роҳи ягона ин нишон додани корти зард мешавад. вале бояд қайд кунем ки на ҳама навиштаҷотҳо драмавӣ мешаванд. Лионел Месси боре барои дастгирии дӯсти худ Диего Марадона ин корро карда буд. Раҳим Стерлинг низ дар бозии муқобили Венгрия ҳамин корро карда буд. дар ҳақиқат баъзе аз навиштаҷотҳо безарар ҳастанд, вале барои масъулони мусобиқа ин аҳамият надорад. агар бозингарон ин корро идома додан гиранд, онҳо ҳатман корти зарро дар рӯ ба рӯяшон мебинанд. инҷо як нуқтае ҳам ҳаст ки вақте бозингар гол занад, ҳама чашм ба ӯ меандозанд. агар ӯ либоси худро барорад, дар сархати хабарҳо пайдо мешавад, вале ин чиз барои спонсорҳои дастаҳо зарар аст ки логои онҳо аз чашми мардум дур мемонад. шояд спонсорҳо ҳам розӣ бошанд ки FIFA ба бозингарони белибос ҷазо диҳад. дар футболи занона ҳам ягон амалкард беҷазо нест ва барои кашидани футболкаи худ онҳо низ мисли футболи мардона ҷазои худро мегиранд. масалан, дар чемпионати Аврупои соли 2022 байни бонувон дар бозии Англия ва Олмон бозингар Клои Келли голи ғалабаоварро зад ва либоси худро бароварда ҷашнгириро оғоз карда буд. хулоса, бояд ҳама қоидаҳои футболӣ то кӯчактарин ҷузъиёташ риоя карда шавад. барои имрӯз ҳамин қадар. лайк гузошта обуна шавед ва навори навбатиро мунтазир бошед. хайр дӯстон.